бунёди нуфусшумории Созмони Милали Муттаҳид бо натиҷагирӣ аз озмуни «Ман бо духтарам ифтихор мекунам» исми 8 падареро эълон кард, ки дар бораи духтарони худ иншо навишта, аз бартарӣ ва истеъдоди онҳо қисса карданд. Давлатари Шарифов, сокини шаҳри Душанбе, барои иншои беҳтарин дар бораи 4 духтари донишҷӯяш барандаи ҷоизаи Созмони Милали Муттаҳид шуд. дар иншо ҳамда истам, ки ба духтарони ман одобу ахлоқи намунавӣ доранд ва дониши аъло мехонанд. ҳамаш бо дар гурӯҳи бюджетӣ 4 донишгоҳи шаҳри Душанбе таҳсил мекунанд: донишгоҳи тиббӣ, донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи омӯзгорӣ ва донишгоҳи миллии ҷумҳурии Торкистон. ин озмун, ки моҳи июл эълон шуда буд ва дар чаҳорчӯби маъракаи байналмилалии 16 рӯз бар зидди хушунат ҷамъбаст гардид. соли ҷорӣ ба озмунҳои иншо ва суратҳои беҳтарин дар мавзӯи «Ман бо духтарам ифтихор дорам» бештар аз 100 матн ва ҳудуди 600 акс ирсол шуд. масъулони озмун ҳадаф аз интихоби ин мавзӯъро талош ҷиҳати ташвиқи падарон ба хотири пуштибонӣ аз таҳсилу илмомӯзӣ ва мавқеи духтаронаш дар хонавода ва ҷомеа унвон карданд. як падар якчанд сол фарзанд намеёбанд, баъд як духтарчая аз кӯдакхона мегиранд. аввал ҳамун падар ҳисси падарӣ гӯё ки пайдо намекунад. баъд вақте ки ба дасташ мегирад, ҳамун духтаракаш якум бор табассум мекунад, ҳамун вақт дилаш гӯё ки як такон ҷиғи карда мемонаду мегӯяд ки ман ҳамин ҳақиқатан духтари ман ҳаст. дар оянда ман чизе аз дастам биёд, мекунам ки ҳамин духтари ман калон шавад, ба воя расад, маълумоти олӣ гирад, барои ҷомеа як фоида биёрад. афзоиши занҳои муваффақ дар бахшҳои мухталифи ҷомеаи Тоҷикистон дар солҳои ахир тафаккури бартарии ҷинсӣ дар хонаводаҳоро бо оҳистагӣ аз байн мебарад. ҳарчанд ҳанӯз ҳам дар хонаводаҳои мазҳабӣ, ки маъмулан муҳофизакоранд, бартарии писарҳо эҳсос мешавад. дар ҷомеаи Тоҷикистон аз 5 зан 1 нафар мавриди озори ҷинсӣ ва ё равонӣ қарор мегирад. намояндаи доимии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон гуфт, хушунату зӯроварӣ нисбати занон имкон намедиҳад, ки занон тавоноии худро истифода карда барои таҳсили пешрафта дастрасӣ пайдо кунанд. бар асоси омори расмӣ 51% ҷамъияти Тоҷикистонро занону духтарон ташкил медиҳанд. 48% коргарон дар Тоҷикистон занонанд ва наздики 1 миллион зани хонанишин ба сар мебаранд, ки аз 25 то 54 сол доранд.